тоҷикистони соҳиб истиқлол. Амарӯза бо 5 забон барномаҳои тоҷикистон сарзамини тараққусои корзори нангу номуси пешрафту тараққиёт ва фатҳу миллати нусрат. тоҷик миллати фарҳангӣ ҳимояи мардумон ва суботи муҳимтарин имконот дар 4 фасли сол барои сайру иқтисодӣ, сайёҳат, саноатию кишоварзӣ ва озмунҳои иҷтимоӣ ҷумҳуриявӣ, роҳнамои ҷомеа, آینده хонаи باد умеди وطنی тоҷикони محبوب дунё. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. рушди сайёҳӣ дар тоҷикистон имконияти нав барои таҳкими иқтисод ва ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ. баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ ҳадафи стратегии давлат, тадбирҳои амалишаванда рӯз ба рӯз васеъ мегарданд. фестивали гӯсфанди ҳисорӣ дар шаҳри ҳисор бо иштироки дӯстдорони ин зоти нодир аз дохил ва хориҷи кишвар. ифтитоҳи корхонаи асфалтбарорӣ дар шуғнон, қадами устувор барои беҳбуди инфраструктури роҳҳо. истеҳсоли навъҳои хуштаъму алосифати ангур тадбири амалӣ ба ниёзҳои бозор. созмони Гэлап дар гузориши Global Safety Report радабандии кишварҳои амтарини оламро дар соли 2025 тартиб додааст ки дар ин ҷадвал Тоҷикистон дар мақоми дуюм қарор гирифтааст. бори чандум дар солҳои охир аст ки дар ин радабандӣ Тоҷикистони мо ба қатори кишварҳои амтарин, махсусан аз лиҳози сайругашти шабонаи шаҳрвандон ва сайёҳон шомил мешавад. яъне шаҳрвандон худо дар кӯчаву хиёбонҳо комилан дар амну осоиш ва зери ҳимояи давлат эҳсос мекунанд, ҳатто зимни гаштугузорҳои шабона. ин натиҷа гувоҳи он аст ки кишвари мо дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як мамлакати воқеан амн ва орому осуда табдил ёфтааст. вақте ки Тоҷикистон дар сафи 10 кишвари амтарини дунё қарор мегирад, ин дастоварди давлат ва мояи ифтихори ҳар як шаҳрванд аст. амнияту суботи ҷомеа, муҳиту ороми осуда ва меҳмоннавозии тоҷикони мо имрӯз ҳамчун арзишҳои воло дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф мешаванд. ҷой гирифтани Тоҷикистон дар чунин радабандии баланд сатҳи боварии мардум ва эътимоди ҷаҳонiyonро ба кишвари мо боз ҳам қавитар месозад. Тоҷикистон сарзамини амният, ваҳдат ва зиндагии орому осуда аст. дар рӯзи дуюми намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 ки дар маркази намоишгоҳи шаҳри Душанбе идома дорад, зиёда аз 200 ширкати хизматрасони соҳаи сайёҳӣ аз Тоҷикистон ва кишварҳои ҷаҳон иштирок доранд. мавзӯъро Ҷаҳонгир Сафарализода идома медиҳад. дар рӯзи дуюми намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 ки дар маркази намоишгоҳи шаҳри Душанбе идома дорад, зиёда аз 200 ширкати хизматрасони соҳаи сайёҳӣ аз Тоҷикистон ва кишварҳои ҷаҳон иштирок доранд. дар намоишгоҳ ширкатҳои сайёҳӣ, ҳавопаймоӣ, хизматрасонии нақлиётӣ, истеҳсоли армуғонӣ, меҳмонхонаву тарабхонаҳо, муассисаҳои табобативу солимгардонӣ, фарҳангиву таърихӣ ва ҳунарҳои мардумӣ беҳтарин маҳсулот ва хизматрасонии сайёҳиро аз туризм то хатсариҳои фарҳангӣ муаррифӣ намуда ба маъруфияти Тоҷикистон ҳамчун маркази сайёҳии Осиёи марказӣ мусоидат менамоянд. дар баробари дигар таомҳои миллӣ дар намоишгоҳ ба хотири муаррифии хӯрокҳои миллӣ ба меҳмонон дар калонтарин табақ бо расму оини хоси тоҷикона тарзи омода намудани таоми миллии фатирмаскаб пешниҳод гардид ки албатта барои тамоми меҳмонону иштирокчиёни намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ҷолибу диққатҷалбкунанда буд.
намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 бо иқдоми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии сайёҳӣ дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе баргузор мегардад. من سعید یکدهخان هستم، مدیر بازاریابی گردشگری منطقه آزاد کیش. тоҷикистон бахусус шаҳри душанбе пойтахти онро чӣ гуна дарёфтед? خیلی خوب. اولا از برپایی این نمایشگاه باید تشکر بکنیم در دومین دوره نمایشگاه گردشگری تاجیکستان و شهر دوشنبه یک شهر بسیار جذاب، بسیار زیبا و دوست داشتنیه. امیدواریم که با تعامل به خیلی خوب بین فعالان گردشگری بتونیم شاهد برقراری ارتباطات و تعاملات گردشگری خوب در این دو کشور و بین کیش و شهر دوشنبه باشیم. дар дораи намоишгоҳ вохӯрии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо ҳайати созмони минтақаи озоди киши ҷумҳурии исломии эрон анҷом дода шуд. зимни мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ, табодули таҷриба байни ширкатҳои сайёҳӣ ва ташкили рӯзҳои фарҳанги шаҳри душанбе дар ҷазираи киш дар шаҳри душанбе баррасӣ гардид. таъкид карда шуд ки сафари ҳайати созмони минтақаи озоди киш ба пойтахти тоҷикистон ба таҳкими муносибатҳои рӯбарушди тоҷикистон ва эрон мусоидат менамояд. ҳамчунин изҳор гардид ки иштирок ва ҳузури намояндагони ҷумҳурии исломии эрон дар дуюмин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе ки дар он беш аз 200 ширкати байналмилалӣ маҳсулоту хизматрасонии худро ба маъраз гузоштааст, қадами муҳим дар самти тақвияти робитаҳои ду давлат мебошад. дар фарҷом аз номи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҳайати созмони минтақаи озоди киши ҷумҳурии исломии эрон барои иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 ки 14-16 октябри соли 2025 дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад даъват карда шуд. бо шарофати истиқлолу озодӣ ва азму талошҳои пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи сайёҳӣ рушд намуда зарфияти сайёҳии кишвар дар минтақа ва ҷаҳон ба таври шоиста муаррифӣ гардид. Мы очень рады, что мы участвуем на этой международной выставке и благодарим организаторов за столь высокую организацию данного мероприятия и уверены, что дальше наша связь, наши бизнес-структуры укрепятся и ждем на международных мероприятиях в Туркменистане. Спасибо большое. дар идомаи баргузории дуюмин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 барномаи рангини консертӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи кишвар пешниҳод шуд ки боиси болидагию фарҳамандии иштирокчиёни ин чорабинии сатҳи баланд гардид. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории сайёҳии соҳа бо ҷалби намояндагони созмони умуми ҷаҳонии сайёҳӣ ва дигар иштирокдорон ба мавзеъҳои сайёҳии мамлакат хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд. аз ҷумла меҳмонон аз амбургоғи шаҳри турсунзода дидан карданд. гузориш дар ин хусус. хатсайри ҷониби шаҳри турсунзода аз маркази экспои шаҳри душанбе оғоз шуда тавассути автобус ва микроавтобусҳои бароҳат сурат гирифт. иштирокдорон бо хушҳолии кӯчаҳои зебову назаррабои душанберо тамошо карда таассуроти нек бардоштанд. ҳамин тариқ хатсайр тавассути шаҳри ҳисор ва ноҳияи шаҳри нав ба шаҳри турсунзода расид. тибқи нақша ҳайат ба ангурбоғи хоҷагии деҳқонии ҳоҷи неъмат ташриф оварда дар зери хавозаи ангур ба меҳмонон намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ аз қабили самбусаю кулча, қадмолу қотурма ва ангури ширину лазиз пешкаш карданд ки писандашон омад ва аз лаззати ин номгӯи маҳсулот ҳаловат бурданд. бори аввал аст ки дар тоҷикистон барои иштирок дар форуми сармоягузории созмони милали муттаҳид мебошам. субҳи имрӯз аз намоишгоҳи сайёҳӣ дидан намудам. ман дар ҳақиқат аз сатҳи истиқболатон ба ваҷ омадаам. ман дарк намудам кишвари шумо минтақаҳои зебо ва навъҳои анъанаҳои хуб дорад. кишвари шумо бешубҳа метавонад таваҷҷӯҳи сайёҳонро бо чунин анъанаҳояш ба худ ҷалб намояд. кишвари шумо дорои мероси
میراثی واقعا هم بوی میباشد. اون چیزی که به ما بسیار معلوم و پسند گشت این عنعنه‌های نیک را میباشد. اطلاع داده شد که در خوجگی انگورپروری حاجی نعمت که نزدیک 500 هکتار تاکزار را تشکیل می‌دهد، بیش از 10 نوع انگوری اعلی صفت پرورش کرده می‌شود. نمایندگان سازمان جهانی سیاحی ابراز داشتند که چنین شرایط یعنی اقلیم، آب و هوا و نشأونمای خوب زراعت کشاورزی از جمله انگورباغ‌های تاجیکستان برای بیشتر تشکیل نمودن خط‌سیرهای سیاحی اگراری و رشد بخشیدن این سمت افضلیتناک مساعد است. همین طریق بعد سیر و گشت و تماشای و بهره برداری از انگورباغ‌ها چون رسم خوبی تاجیکانه اشتراکداران خط‌سیر را در طربخانه شاهسرای مهمانداری کردند. در مجموع خط‌سیر سیاحی به شهر ترسونزاده برای مهمانان خوب و خاطرمان سپری شد و هر کدام از آنها با برداشت بهره خوب به دوشنبه برگشتند. ҳамкориҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо кишварҳои гуногуни олам дар соҳаи сайёҳӣ тақвият меёбанд. дар асоси шаҳрномаҳои содманд байни ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ва ширкатҳои сайёҳии шаҳри қазони ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия кормандони корхонаҳои азими саноатии шаҳри Қазон дар осоишгоҳу истироҳатгоҳҳои мамлакат ба табобату истироҳат фаро гирифта мешаванд. гузориш дар ин хусус. дар корхонаҳои саноатии ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Россия беш аз 100 000 нафар кор мекунанд. аз ҷумла ба табобату истироҳат фаро гирифтани коргарону мутахассисони корхонаҳои азими саноатии Камаз ва Сибури шаҳри Қазон дар осоишгоҳу истироҳатгоҳҳои Тоҷикистон айни муддаост. ин нуқта зимни як вохӯрии Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарияти иттифоқҳои Казаба ва намояндагони ширкатҳои сайёҳии шаҳри Қазон таъкид карда шуд. дар мулоқот намояндагони ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам иштирок карда миёни онҳо барои роҳандозӣ намудани роҳҳои нави ҳамкорӣ ҷиҳати рушди соҳа ибрози назар карда шуд. ёдовар мешавем ки дар доираи форуми байналмилалии сармоягузорӣ дар соҳаи сайёҳӣ ки рӯзҳои 16 то 18 сентябр дар шаҳри Душанбе баргузор шуд, аз ҷониби Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ангурбоғҳои шаҳри Турсунзода хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд ва намояндагони бахши сайёҳии шаҳри Қазон низ дар хатсайри мазкур иштирок доштанд ва онҳо ба роҳ мондани ҳамкориҳоро дар самти сайёҳии аграрӣ ҳам ба манфиат ҳисобиданд. Очень рад, что эта поездка состоялась, потому что то, что мы видим здесь, это все очень интересно. Страна абсолютно самобытная, очень необычная. ҳамчунин дар мулоқоти Кумитаи рушди сайёҳӣ бо намояндагони бахши сайёҳии шаҳри Қазон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ масоили истифодаи самараноки таҷрибаҳои ғанӣ ва судманди Федератсияи Россия оид ба пешбурди соҳаи сайёҳӣ дар самти хизматрасонӣ ва мубодилаи сайёҳон байни ду кишвар баррасӣ гардид. дар ҳамин замина байни ширкатҳои сайёҳии шаҳри Қазон ва ширкатҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. инноватсия дар стоматология шартҳои зарурӣ ва пешомадҳои рушд таҳти ҳамин унвон дар шаҳри Душанбе ҳамоиши илмии байналмилалӣ доир шуд. гузориш дар ин хусус. конфронси илмии амалии инноватсия дар стоматология шартҳои зарурӣ ва пешомадҳои рушд бо ибтикори донишкадаи таҳсилоти баъди дипломии кормандони соҳаи тандурустии Тоҷикистон доир шуда, дар он олимони Тоҷикистон, Русия ва Ӯзбекистон доир ба масъалаҳои инноватсия дар стоматология, ташаккул ва роҳандозии имкониятҳои нави стоматологияи муосир бо назардошти рушди бемайлони технологияи тиббӣ бо маърузаҳо баромад намуданд. Таджикистан – это удивительный край. Мы сейчас находимся в уникальной стране, где развитие культуры, искусства, науки началось еще до нашей эры. И каждое столетие, каждое тысячелетие Таджикистан, таджикская земля давала всему миру развитие в математике, в астрологии, в медицине. Великий Авиценна дал нам канон врачебной науки, и эти каноны актуальны и сегодня. Мы все ими пользуемся во всем мире. И даже во многих странах мира, в столицах европейских стран мы имеем памятник, посвященный Авиценне, и во всех странах его очень почитают. Развитие математики, философии, географии, геометрии. Люди, которые здесь живут сегодня, не потеряли этих прекрасных качеств. Они очень красивые сердцем, душой. У них замечательные глаза,
По какой бальной системе можно считать гостеприимство? По 5-бальной, 10-бальной, 1000-бальной. Но таджикское солнце, гостеприимство, историю, культуру и красоту, наверное, можно считать по 1-миллион-бальной системе. И, наверное, это еще будет мало. стоматология ки аз бахшҳои асосии тиб ба ҳисоб меравад ки певоста ба саломатии аҳолӣ сифати зиндагӣ ва қобилияти меҳнатии шаҳрвандон таъсир мерасонад. бемориҳои дандон на танҳо боиси азият ва нороҳатии шахсӣ мебошад, балки метавонад ба рушди бемориҳои дигари умумӣ аз ҷумла бемориҳои дилу раг, системаи ҳозима ва ҳатто ихтилои мубодилаи моддаҳо низ замина гузоранд. дар ҷаҳони муосир таваҷҷӯҳ ба омӯзиши илму технология беш аз пеш меафзояд. коршиносону мутахассисон бар ин назаранд ки дар ояндаи наздик тиб аз ҷумла стоматология чун як бахши калидии он аз ҷиҳати теъдоди кашфиётҳои муҳим дар байни дигар соҳаҳои илм пешсаф хоҳад шуд. муҳокимаҳое ки дар конфронс сурат гирифтанд чун тавсияҳои илмӣ пешниҳодшуда на танҳо ба рушди минбаъдаи соҳаи стоматология балки ба беҳтар гардидани низоми хизматрасониҳои тиббӣ мусоидат хоҳанд кард. дар шаҳри ҳисор фестивал намоиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ баргузор шуд. дар фестивал намоиш гӯсфандон аз рӯи ҷусса, вазни зинда, намуди зоҳирӣ, раванди маҳсулнокӣ, таркиби зот ва дигар хусусиятҳои ин зоти нодир муаррифӣ гардиданд. ҳикматуллоҳ Назарзода гузориш медиҳад. Это победитель, чемпион 25-го года. 189 кило 500 грамм вазн зинда ва 1 метр 4 сантиметр қад. ин қушхори наслии 5 сола аз хоҷагии чорводории Симсим гаронвазтарин дар фестивал намоиши зоти гӯсфанди ҳисорӣ муайян ва сазовори шоҳҷоиза гардид. аз рӯи ҷусса ва нишондиҳандаҳои маҳсулнокии гӯшту равған ҳам бо бартарии бештар худро нишон дод. хоҷаги Симсим дар шаҳри Ваҳдат дорои 6000 чорвои майда мешуда. Хушхори калон. мо бисёртар хушхорҳои гаронвазн тарбия мекунем ки имрӯз яке аз хушхорҳои гаронвазни хоҷагии деҳқонии Симсим дар шаҳри Ҳисор дар вазни наздик ба 200 кило ҷо якҷо гирифт. ҳавасманд шудем. бори дуюм аст ки ман ҷо якма ишғол мекунам. боз рафта шумораи ҳамин чорворо зиёд кардем. иштироки 45 хоҷагӣ бо наздик ба 700 сар зоти асили ҳисорӣ ки аз ҷиҳати ҷусса, вазни зинда ва маҳсулнокӣ бартарӣ доштанд, бозгӯи он буд ки меҳнати чандин асраи гӯсфандпарварон натиҷа ва имрӯз ин зот чун сарват, ҳифз ва ифтихори чорводорон гардидааст. گوسفند حصاری با وزن حدود 180 الی 200 کیلوگرم یکی از ممتازترین صفات افزایش وزن را در بین گوسفندهای کل دنیا دارد. با توجه به اینکه این گوسفند در کشور تاجیکستان به تعداد زیاد وجود دارد، پس بنابراین ما می توانیم این ادعا را داشته باشیم که ذات حصاری ریشه‌اش در کشور تاجیکستان است. дар доираи амалигардонии дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба таъмини рушди устувори соҳаи чорводорӣ ва муаррифии зоти гӯсфанди ҳисорӣ дар сатҳи байналмилалӣ дар шаҳри ҳисор фестивал намоиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ баргузор гардид. ҳузури коршиносони дохиливу хориҷӣ дар ин фестивал ва ба селексияи халқӣ марбут донистани ин зоти нодир бозгӯи аз қадим ба чорводорӣ машғул будани миллати тоҷикро нишон медиҳад. агар вазни барраҳои навзоди ҳисорӣ 5-8 килограммро ташкил диҳанд, онҳо дар якмоҳагӣ ба 16-20 ва дар 1,5 солагӣ вазни онҳо мутаносибан ба 65-70 килограмм мерасанд. گوسفند ذات حصاری در شرایط کوهی در دوام سال در چراگاه‌های کوهستان پرورش کرده می شود و در همین شرایط آفریده شده است. بنابراین مطابق شوی گوسفند حصاری به حد بلند است. خصوصیت بهترین این ذات این زودرسی. در یک شبانه روز بره‌ها به دست تولید می تواند 500-650 گرم وزن گیرد. افتخار مردم تاجیک است. این آینده چاره‌داران مهان است و نسبت ذات گوسفند حصاری همه خارجی ها گوسفند پروری سر کرده از جمهوری ایران و اوکراین و روسیه و دولت های آسیای مرکزی یک امید کتی نگاه میکنند که ارثیت همین گوسفند حصاری در مملکت خود استفاده نمایند.
вобаста ба шароити маҳаллӣ афзоишдиҳӣ хуб мутобиқ буданд ва маҳсулнокии зиёди гӯшту равған гӯсфандони ин зоти нодир барои баланд бардоштани маҳсулнокӣ ва сифатҳои зотии дигар зотҳо инчунин барои ба вуҷуд овардани типу зотҳои нави гӯсфандон дар ҷумҳуриҳои ҳамсоя истифода мешаванд. В плане сотрудничества, да, у нас есть большие планы. Мы завезли первых овец. У меня есть хозяйство в Беларуси. Там эти овцы гисарские прошли адаптацию. И сейчас у нас в планах завести этих овец в Канаду. Потому что там есть спрос, есть интерес. Вот, и я уверен, что эта порода займет достойное место на североамериканском континенте. дар фестивал намоиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ гӯсфандон аз рӯи ҷусса, вазни зинда, намуди зоҳирӣ, раванди маҳсулнокӣ, таркиби зот ва дигар хусусиятҳои ин зоти нодир муаррифӣ гардиданд. О гисарской породе овец очень много сказано. И очень много сказано хорошего. Действительно, таджикский народ создал эту породу путем народной селекции, путем многолетних исследований доказано, что это самая крупная порода из всех биоресурсного потенциала пород мира. В мире разводится более 1129 пород. И вот самой крупной породой признана гисарская порода. Эта порода на сегодняшний день совершенствуется трудом ученых и практиков. дар фестивал олимону мутахассисони дохиливу хориҷӣ дӯстдорони соҳаи гӯсфандпарварӣ бахши хусусӣ ва соҳибкорон ки ба парвариши гӯсфанди зоти ҳисорӣ машғул мебошанд бо пешниҳоди гӯсфандони сару баданаш пурра, қаду басаш зебо ва калону фарбеҳ ва иштироки фаъолона чорабиниро ҷилои дигар бахшиданд. Гисарский порода овец – это эталон среди курдючных пород в мире. Это национальное достояние таджикского народа. Это мы тоже в Узбекистане разводимся в чистом виде вот, и используем создание новых пород и типов. Мы создали двух типов мясосальной продуктивности при помощи племенных баранов производителей гисарской породы и с скрещиванием джайдаринским нашим местным породам и два типа. طبق معلومات‌های آماری، حالا از سرشماری عمومی گوسفندان در جمهوری پرورش‌یابنده، سرشماری ذات گوسفندان حصاری در همه شکل‌های خوجگیداری زیاده از 42% را تشکیل می‌دهد. از 7 تا از 10 میلیون سر بوزو گوسفندی در جمهوری موجود بوده، 3 میلیون سری آنها را گوسفندان ذات حصاری تشکیل می‌دهند. در نویای فرخور سالوی 2011 همه خوجگی را تشکیل کردیم. تا حاضر از 10,000 میشی زویانی مولی حصاری داریم و قریب 500 تا شکاریای نسل دهنده. هر سال ای میشمون 90-95 سری برای گرفته اومده ایستادگیم. خوجگیمون روز روز افزایش یافته، سرشمارمون حاضر قریب 3,000 تا رسیده استیم. باعث افتخار و سرفرازی است که سنه‌های 7 و 8 ایول سال 2025 در شهر ریم جمهوری ایتالیا در جلسه گروه مشورتی علمی تشکیلات اوزقه و کشاورزی سازمان ملل متحد ذات عالم شمول گوسفند حصاری با فهرست نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی داشته سازمان اوزقه و کشاورزی سازمان ملل متحد رسما به قید گرفته شد که شهرت و اعتبار این ذات نادر را باز هم زیاد گردانید. امروز رمز گوسفند حصاری که حالا درآمدگاه شهر حصار را می‌دهد، از گذشته نچندان دوری این ذات نادر عالم شمول و به همتا قصه می‌کند. در جنبست گوسفندان از روی جثه، وزن زنده، نمود ظاهری، روند محصولناکی، ترکیب ذات و دیگر خصوصیت‌ها بهاگذاری گردیده، چاره‌دارانی که خصوصیت‌های بهترین این ذات را نگاه داشتند با مبلغ‌های پولی وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر حصار قدردانی گردیدند. аз 17 то 19 сентябри соли равон дар шаҳри пекини ҷумҳурии мардумии чин 12-мин форуми амнияти сияншан баргузор гардид. дар форуми мазкур ки дар мавзӯи ҳифзи тартиботи байналмилалӣ ва мусоидат ба рушди сулҳомез пешбинӣ шуда буд, наздики 2000 нафар иштирокчӣ махсусан намояндагони вазоратҳои мудофиа, таҳлилгарони низомӣ, олимон ва коршиносони зиёда аз 100 кишвар аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон низ ва созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуданд.
барои фарогир будани форум ва фароҳам овардани имкониятҳои бештар ба иштирокчиён барои баёни андеша дар давоми ҷаласаҳои пленарӣ бахшҳои нави интерактивӣ илова шуда буд. муҳимтарин масъалаҳои форум пешгирии терроризму экстремизм, қочоқи маводи нашъовар, таъмини сулҳу осоиштагӣ ва тақвияти ҳамгироӣ ба хотири таъмини шоистаи зиндагӣ барои сокинони сайёра ба ҳисоб мерафт. мавриди зикр аст ки пас аз соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати дарҳои кушода Тоҷикистон ҳамкориро бо кишварҳои ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ба роҳ монда, мавқеи худро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор дар муҳимтарин масъалаҳои ҷаҳонӣ устувор намуд. кишоварзони ноҳияи Қубодиён дар баробари истифодаи босамари майдонҳои корами обӣ ҳамзамон ба бунёди боғу токзор низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ҳамасола вобаста ба имконот майдони боғотро васеъ менамоянд. ангурзори ба номи Муҳаммад Сидиқи ноҳия, ки дар масоҳати 5 гектар бунёд ёфтааст, дар он зиёда аз 6 навъи ангури хушсифат парвариш карда шуда ба гирифтани ҳосили фаровон бозорҳои истеъмолӣ таъмин карда мешавад. гузориш дар ин хусус. ҳусайнӣ, чилагӣ, фингер, аватар аз навъҳои хушсифати ангурҳое мебошанд, ки дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Муҳаммадсидиқи ноҳияи Қубодиён парвариш мегарданд. хоҷагии мазкур соли 2016 дар заминаи барномаи давлатии рушди боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд ёфтаву то имрӯз фаъолияти босамар дорад. тибқи иттилои масъулини ин хоҷагӣ ҳамасола аз ҳар як гектари ин токзор то 35-40 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намуда пешкаши бозорҳои ноҳия мегардонанд. масоҳати умумии хоҷагии деҳқонии Муҳаммадсидиқ 8 гектарро ташкил дода, дар майдони 5 гектари он ангурбоғ бунёд карда шудааст. масъулини хоҷагӣ соли 2016 бо мақсади рушди соҳаи боғу токпарварӣ ва баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ниҳолони серҳосилу ба иқлими ин минтақа мутобиқро аз шаҳри Турсунзода дастрас намуда токзор бунёд карданд. чунин фаровонҳосилӣ аз меҳнати содиқона ба замин ва риояи дурусти саривақтии агротехникаи парвариш арзёбӣ мегардад. тавре зикр шуд, аллакай дар ин ангурзор мавсими аввали ҷамъоварии ҳосил ба анҷом расонида шуда, ҳосили онро ба бозорҳои гирду атроф пешниҳод карданд. дар ноҳия дар майдони 1930 гектар барои бунёду боғу токзор ҷудо карда шудааст. аз он ҷумла дар майдони 1520 гектар боғҳо ва дар майдони 410 гектар ангурзор мавҷуд мебошанд. парвариши навъҳои ангури чилагӣ, ҳусайнӣ, фингер, аватар, ғалаба ва президентӣ ба иқлими ноҳияи Қубодиён бисёр мутобиқ буда, хоҷагидорон ҳамасола дар натиҷаи меҳнати ҳалол ба гирифтани ҳосили фаровони ангур ноил мегарданд. маъ самараи аҳли заҳмати ноҳия аст, ки ҳар мавсим бозорҳои гирду атроф бо ин навъи мева таъмин ва сабади истеъмолии сокинон ғанӣ гардонида мешавад. иқлими мусоиди минтақаҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла ноҳияи Қубодиён имконият медиҳад, ки майдонҳои боғу токзорҳоро аз ҳисоби ниҳолони серҳосил ҳамасола зиёд намуда, талаботи аҳолӣ ва корхонаҳои коркардро бо ашёи хом пурра таъмин ва қисми зиёди он ба содирот нигаронида шавад. бо назардошти ин, токпарварони ноҳия вобаста ба имконот марҳила ба марҳила майдони боғу токзорҳоро васеъ намуда, дар амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ нақши муносиб гузоранд. Самандар Шоев, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Қубодиён, ахбор. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷамъоварии пахта бо маром идома дорад. соли равон тибқи нақша бояд хоҷагидорони ноҳия 12529 тонна пахта ҷамъоварӣ намоянд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоб Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. имрӯзҳо азми кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов ба он равона шудааст, ки пахтаи дар саҳро буда пурраю беталаф ҷамъоварӣ ва дорнамои истеҳсолӣ барзиёд таъмин карда шавад. зеро пахта ҳамчун ашёи хом барои рушди соҳаи саноати кишвар зарурати бештар дорад. нисбат ба гузашта имсол дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ҳосил фаровон буда, тадбирҳои марбут ба ҷамъоварӣ ҳам дар асоси нақша амалӣ карда мешавад.
барои соли равон дар ноҳия дурнамои истеҳсоли пахта 12529 тонна муқаррар гардидааст. аз 25 август то 18 сентябри соли равон дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Ҷаббор Расулов зиёда аз 2500 тонна пахта ҷамъоварӣ карда шуд. ҳамарӯза барои ҷамъоварии ҳосили пахта то 4000 нафар дар саҳро машғули коранд. ин нишондиҳанда дар рӯзҳои истироҳатӣ яъне шанбе ва якшанбе ба 7000 нафар мерасад. зеро дар рӯзҳои истироҳатӣ аз шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон ва Истиқлол намояндагони касбу кори гуногун дар ғуничини пахта ба хоҷагидорон кӯмак мерасонанд. самари кор ё маҳсули заҳмати деҳқонон дар се корхонаи пахтатозакунии ноҳияи Ҷаббор Расулов мавриди коркард қарор мегирад. раванди коркарди пахта дар корхонаҳои органик Ян, Шам 37 ва Сорбон Агро бо истифода аз хатҳои технологии муосир амалӣ мегардад. имсол ширкати органик Ян пеш аз оғози кишти пунбадона барои истеҳсоли пахтаи хушсифат хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияро ба андозаи бештар аз 6,5 миллион сомонӣ сармоягузорӣ намуд. дар марҳилаи баъдӣ дар дигар корхонаҳои ҳамин ширкат дар ноҳияҳои Ҷаббор Расулов ва Спитамен аз нахи пахта ришта ва мато истеҳсол карда мешавад. сари баҳор мо 320 хоҷагӣ кати шартнома баста сармоягузорӣ карда омадем. мана имрӯз қариб 80 хоҷаги деҳқонӣ пахта оварда қариб 1320 тонн пахта қабул кардем. заводба 40 нафар коргар кор мекунад. завод дар як сол иқтидор дорад ки 20-25 ҳазор тонн пахта қабул карда коркард намояд. мавриди зикр аст ки кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов дар парвариш ва истеҳсоли пахта таҷрибаи хуб дошта ҳамасола бо истифода аз иқтидору имконияти мавҷуда ҳосилнокии ин навъи зироати техникиро зиёд мекунанд. соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар масоҳати 4695 гектар пахта кишт карда шуд ва ба хотири рӯёнидани ҳосили дилхоҳ деҳқонон дар вақти муайяншуда корҳои агротехникиро иҷро намуданд. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, ноҳияи Ҷаббор Расулов, ахбор. соли равон дар ноҳияи Ванҷ дар майдони 41 гектар боғи нав бунёд карда шуд. имсол дар баробари васеъ кардани имкониятҳои истеҳсолӣ фаровонии ҳосил дар саҳро ба назар мерасад. бо назардошти ҳамин зиёдшавии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ пешгӯӣ мегардад. наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. ин имкониятҳои табиӣ дар ноҳияи Ванҷ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва беҳсозии зиндагӣ ба таври намунавӣ истифода мегардад. ҳамин гуна заминҳои талу теппаи санглох аз ҳисоби имкониятҳои васеъи табиии обёрӣ ва ба гардиши кишоварзӣ дароварда мешавад. истеҳсоли меваҳои дорои сифати баланду таъми лазиз, чормағз ва сабзавоту ғалладонагӣ самти асосии фаъолияти кишоварзони ноҳияи Ванҷро ташкил медиҳад. имрӯз ҳадафи меҳнаткашон ба он равона карда шудааст ки раванди кишту парвариши зироатро ҳарчи бештар ба шароити кунунии иқлим мутобиқ гардонанд ва самаранокии заминро баланд бардоранд. масалан ин мавзеъ 4 сол қабл макони бекор хобида буд. баъди баровардани сангҳо аз ҳудуди замин дар майдони 3,5 гектар боғ бунёд гардид ки имрӯз аллакай ба ҳосил даромадааст. гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва фаъолияти якҷояи деҳқонони соҳибтаҷрибаю мутахассисони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ба васеъшавии имкониятҳои истеҳсолӣ ва баландшавии ҳосилхезии замин мусоидат намудааст. дар маҷмӯъ соли 2025 дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Ванҷ дар майдони 41 гектар боғи нав бунёд гардидааст. агар шабонарӯзӣ меҳнат накунед чӣ вақт дар ҳамин коҳистон дар ҳамин замини санглох аз вай ҳосил гирифта наметавонед. ванҷи ману ганҷи ман гуфтан ҳамин ба ҳамон маъно дуруст аст, чунки агар меҳнат кунед дар Ванҷ ҳамаи чиз ҳосили дилхоҳ ба даст меорӣ, ҳамаи меваи тозаву тара қоқша ба савдо бароварда метавонед. ҳоло майдони умумии боғ дар ноҳияи Ванҷ ба 1050 гектар баробар шудааст. себ, мурутунок, туд ва чормағзе ки кишоварзони ноҳияи Ванҷ истеҳсол мекунанд, дар бозор талабгорони бисёр дорад. бо назардошти ҳамин, ҳамасола аз ҳисоби заминҳои бекорхобида имкониятҳои истеҳсолӣ васеъ карда мешавад. бо аз натиҷаи меҳнат бисёр хурсандем ки мо порсол ҳамин боғ навниҳол буд, як 7 тонн ҳосили хуб гирифтем. боғҳои мо бисёртар себ асту чормағз аст асосан.
ҳана ҳамин намуди меваҷоти мо бисёр харидорои зур дорад. асосан ки гирем ҳамасола ҳамин сатҳи иқтисодии мардум ба ҳамин чиз бисёр вобаста, ҳаминро диққати махсус медиҳанд ва сари вақт ҷамъоварӣ мекунанд ва мефурӯшанд. имсол дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар ноҳияи Ванҷ дар майдони 1458 гектар кишти зироати гуногуни кишоварзӣ гузаронида шудааст. меҳнати пайваста, риояи агротехникаи парвариш ва обу хоки мувофиқ имкон медиҳад ки хоҷагидорон ҳосили баланд ба даст оваранд. аз ҷониби дигар маҳсулоти кишоварзие ки дар ин ноҳияи Бадахшон истеҳсол мегардад дорои сифати баланду таъми лазиз аст. шуғли асосии мо зироаткорӣ ва боғдорӣ мебошад. мо дар заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои корам асосан лӯбигиё ва картошка кишт менамоем. аз 50 сотиқ замин мо 3 тонн лӯбиё мегирем. зироатҳоро мо ҳамаро захира мекунем. аз бозор мо ягон чиз харидорӣ намекунем. ҳамаи чиз аз меҳнати мана дасти хидмат. истифодаи заминҳои талу теппаи кӯҳистон, обёрию ба гардиши кишоварзӣ дар овардани майдонҳои нав ва гирифтани 2 то 3 ҳосил аз як қитъа намунаи асосии саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти ғизоии кишвар дониста мешавад. зеро дар Ванҷ меҳнат шараф ва осудагии оила унвон мегардад. имсол аз зиёдшавии тавлиди маҳсулоти кишоварзӣ мужда дода мешавад ва сокинони кишвар аз себунок, чормағз, тути хушк ва сабзавоти гуногуни истеҳсолнамудаи меҳнаткашони ноҳияи Ванҷ ком ширин хоҳанд намуд. наврусоҳи азизулло, Искандари Саид, Садриддин Иброҳим, Ванҷ, Ахбор. бештар аз 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ дар кишвар 2550 километр роҳҳо таъмир ва навсозӣ шуданд. ин омил ба пайвастани минтақаҳо, равобити бидуни танаффуси воситаҳои нақлиёт, гардиши тиҷорат ва некуаволии мардум заминаҳои мусоид фароҳам овард. аз нақшаҳо вобаста ба навсозии роҳи Балҷивон сари хосор ки идомаи талошҳо ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафи раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ аст, ҳамкоронамон гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ намоед. дарозии роҳ аз маркази ноҳияи Балҷивон то деҳоти сари Хосор 75 километр аст. барои дар шароити кӯҳсор тайин намудани ин масофа бо дар назар доштани талаботи бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳамагӣ 1 соат вақт лозим аст. вале мардуми сари Хосор, сайёҳон, меҳмонон ва дигар нафарони ба ин минтақа сафаркунанда ин ҷодаҳоро давоми аз 4 то 5 соат убур мекунанд. соати 5-6 хистагим омадем соати 7 ки дар ҳами қади ҳами сангов истодагем. Дига ба ҳам марказа расида натонистем. ина мошини вайрон шуда. иқа вақте ки дари ҷамо чиз мекунем мумкин ай маркази ноҳия Қирғам бирем, Душанбе бирем. ин ҳолат дар мавсими барфу борон ба гузашти рӯзҳо табдил меёбад. то ҳар иштирокчии ҳаракат дар роҳ аз хатарҳои ба вуқӯъ пайваста ба нуқтаи ниҳоии саломат бирасад, ба эътидол омадани вазъ дар мавзеъҳои хатарборро шабу рӯз интизор мешаванд. ҳама вақт хинаира нестаи неки бо вақти баҳорда осел мешава, бо ина замистонда мода бо хай бо хинтар мешавад. рафтан омадан ба марказа бисёр хин мешава. хай бо мошини калон бо 66 урало ин мошини мо дигар рафтан намекунем. ҷодаҳои кӯҳӣ ва фосилаи наздик ба нишебиҳо, резиши хоку санг ва убури обҳои дар натиҷаи борон баландшаванда барои пайвастани мардум ба марказҳои шаҳру навоҳӣ монеъ мегузорад. ин масир ба вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии сокинон низ таъсири ҷиддӣ мерасонад. пайвастан ба маркази ноҳия тавассути ҷодаҳои ҳамвору муосир ва интиқоли саривақтии молу маҳсулот барои мардуми минтақаи сари Хосор афсона ва ҳақиқати он орзуе буд ки ояндаи наздик амалӣ хоҳад шуд. ҷаноби олӣ барои ободӣ мо санги асос мондааст. тамоми мардум хирсандай, мо ҳам аз он ҷумла хирсандем ки барои мо раҳ мешавад. санги асос барои бунёди роҳи Балҷивон сари Хосор аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 11 сентябр гузошта шуд. ин масир аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад. таҷдид ва ба ҳолати хуб даровардани он ба некуаҳволии сокинон ва шиносоии ҷаҳонгардон аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва таърихии ноҳияи Балҷивон нақши калидӣ мегузорад.
татбиқи лоиҳа масофаи роҳро аз 75 километр ба 54 километр баробар намуда рафтуомад ба марказ ва ҷамоату деҳот бидуни танаффус таъмин мегардад. масири боҷувон сари хусор бо паҳноии 10 метр бунёд шуда дар раванди сохтмон пулҳои мошингузар, такядеворҳои оҳану бетонӣ, соҳилбандӣ, қубурҳои обгузар, насби ҷӯйборҳои канори роҳ, деворҳои ҳимоявӣ ва хатти равшанидиҳӣ ба нақша гирифта шудааст. дар шаҳри Сарафшан зиёда аз 100 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ фаъолият мекунанд ки ба рушди иқтисоди миллӣ ва баландшавии сатҳи зиндагии сокинон саҳми арзишманд мегузоранд. гузориши Фирдавс Умарзода ва Орзу Маъруфзода. шаҳри Сарафшани бостонӣ бо таърихи бою ғанӣ ва фарҳанги қадимаи хеш имрӯзҳо дар шоҳроҳи рушди соҳаи саноат қарор дошта мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳр дар доираи солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди босуръати соҳаи саноат ва таҷлили бошукӯҳи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди якчанд коргоҳу корхонаҳои саноатиро нақшабандӣ намудааст ки аксарияташон мавриди истифода қарор гирифтаанд. дар ин баробар раванди мазкур на танҳо ба афзоиши бонизоми аҳолӣ балки ба беҳсозии инфраструктури маҳаллӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинон низ мусоидат мекунад. яке аз ин корхонаҳои бузургу муосир дар шаҳри Сарафшан ва аз ҷумла ҷумҳурии хуршедии тоҷикистон ҷамъияти саҳмии пӯшидаи оби зулол ба шумор меравад. боиси фараҳмандист ки дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 3 хатти нави технологӣ насб ва мавриди истифода қарор дода шуд. ба ин муносибат дар ҷамъияти саҳмӣ чораҷӯӣ мутантан баргузор гардида таъкид карда шуд ки бо ба кор андохтани хатти нави технологӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот низ ба маротиб зиёд гардида дар ин баробар якчанд нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар як шабонарӯз наздик 1 миллион литрро ташкил дода ба рушди босуръати соҳаи саноати шаҳри бостонии Сарафшан заминаи боэътимод мегузорад. ҳоло ин корхонаи саноатӣ беш аз 100 номгӯи маҳсулоти гуногун ҳаҷму гуногун таъм истеҳсол намуда баробари таъмини бозори дохила маҳсулоти рақобатпазирашро ба давлатҳои хориҷа низ содирот менамояд. ба истифода додани хаттҳои нави технологӣ боз наздики 20 кас бо кор таъмин карда шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд карда мешавад. боиси тазаккур аст ки хатҳои технологӣ ворид гардида ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонӣ буда аз давлатҳои хориҷа дастрас карда шудааст. алҳол шумораи умумии коргарони корхонаи саноатии мазкур бо дар назардошти филиалҳо ва корхонаҳои фаръии он наздик 700 нафарро ташкил дода аксарияташон дар давлатҳои хориҷа таҷрибаомӯзӣ намуданд. қайд кардан зарур аст ки дар доираи тантанаи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъомади мутантан ҷиҳати меҳнати софдилона ва саҳм гузоштан дар рушди соҳаи саноат масъулину кормандони корхонаи ҷамъияти саҳмии пӯшидаи оби зулол бо тӯҳфаҳои арзишманд ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Суғду шаҳри Сарафшан қадрдонӣ карда шуданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Сарафшан, Ахбор. дар ноҳияи шуғнон корхонаи роҳи шуғнон ки ба истеҳсоли мӯ машғул мебошад ба фаъолият оғоз намуд. дар ин корхонаи навбунёд 15 нафар коргар аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. гузориши ҳамкорони мо. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳаи саноат ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии давлат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда барои таъсиси корхонаҳои азими саноатӣ имконоти мусоиду шароити арзандаро фароҳам овардааст. бо дастгирии пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои соҳибкорони муваффақи ватанӣ соҳаи саноати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ сол ба сол рушд намуда натиҷаҳои назаррас ва дастовардҳои шоёнро ба даст овардааст. дар ҳамин замина дар деҳаи бердибекободи ҷамоати деҳоти сучони ноҳияи шуғнон корхонаи нави истеҳсоли асфалт мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар марҳилаи оғози фаъолияти расмии корхона таъкид намуданд ки фаъол гардидани чунин иншоот идомаи мантиқии сиёсати созанда ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда он ба рушди соҳаи саноат дастгирии соҳибкорон ва таъмини некуаволии мардум равона шудааст. الک تجهیزات با طور автоматиконоӣ با هم یعنی وصل و نصب
نصب شده تمام پروسس استحصالات را از اتاق تنظیمگران نظارت کرده می شود. این اقدام بنیاد کارخانه نو صنعتی در جماعت دهات سوچان ناحیه شغنان در دایره تطبیق هدفهای اعلان گردیده سالهای رشد صنعت عملی گردیده و تامین محصولات اسفالت ضروری برای منفرش‌کنی راه‌های داخل ناحیه و شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان مساعدت خواهد کرد. ارزش عمومی لایحه بیش از 2,850,000 سامانی بوده. آن با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و با اقدام صاحبکار وطنی شاهرخ اسکندرов ساخته شده است. امروز با دستگیری‌های محترم جناب یالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم جناب یالی در ولایت مختار کوهستان بدخشان در ناحیه شغنان یکی از زوادهای اسفالت به استفاده داده شد و ما در آینده کوشش میکنیم که دیگر زوادها و دیگر کارخانه ها را تشکیل کنیم. ارزش لایحه کارخانه 2,850,000 سامانی زیاده از 15 نفر به کار داده میشه. در دایره دستپوری سپارش های محترم جناب یالی ما کوشش میکنیم که راههای ولایت مختار کوهستان بدخشان را اسفالت کنیم. در مرحله اول در کارخانه 15 نفر ساکن محلی با جای کار دائمی تامین گردیدند که این اقدام قدم مهم در سمت بلند برداشتن سطح شغل و بهتر سازی شرایط زندگی مردم ارزیابی کرده می شود. در اصل نیز بنیاد کارخانه استحصال اسفالت نه تنها بر رشد ساحه‌های راهسازی و تحکیم اینفراساختار نقلیات ولایت مختار کوهستان بدخشان روانه گردیده است، بلکه به پیشرفت اقتصادیات منطقه و بهبودی زندگی مردم مساعدت خوب دارد. طبق نقشه شورابینی‌های پیش از دعوتی وزارت مدافع مملکت در پایگاه یکی از قسم‌های نظامی با جلب کمیسران حربی ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری، شهر دوشنبه و دیگر شهر و ناحیه‌های کشور جمع آمد متدی تعلیمی برگزار شد. گزارش از مرکز مطبوعات و اطلاعات وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان. در پایگاه یکی از قسم‌های حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان در گرنیزون دوشنبه با جلب کمیسران حربی ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری، شهر دوشنبه و دیگر شهر و ناحیه‌های کشور جمع آمد متدی تعلیمی برگزار گردید. در جمع آمد راهبریت وزارت مدافع مملکت وابسته به دستور و سپارش‌های سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان در سمت باز هم بهتر و صفتاً خوب به راه ماندن چاره‌بینی‌های دعوت تیرماهی شهروندان به خدمت حربی سخن گفته از اشتراکچیان آن بهره در سطح ضروری راه اندازی نمودن این معرکه مهم سیاسی مناسبت جدی را طلب نمودند. تاکید گردید که مقامات وابسته دولتی دعوت را ضرور است همکاری را با مردم و اهل جامعه باز هم جانانگ نموده بابت حل مشکلات و دیگر مسئله های وابسته به دعوت چاره های سری وقتی اندیشند تا که به همه مراجعت شهروندان در چارچوب قانون قرارهای دخلدار قبول گردد. همچنین قید کرده شد که در همکاری با مقامات دخلدار شهری و ناحیوی به مسائل آموزش شخصیت دعوت شوندگان، وضع سلامتی آنها، درست معین نمودن محل خدمت شهروندان عائله‌دار و دیگر مسئله های دخلدار ساحه توجه زیاد ظاهر کرده شده از همه جهت چاره‌بینی‌های دعوتی در سطح بلند تشکیل و گذرانیده شوند. در قسمت دیگری جمع آمد از جانب نمایندگان مقامات پروکوروری و اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان اینچنین مسئولین ریاست‌های دخلدار این نهاد قدرتی دایر به تشکیل چاره‌بینی‌های دعوتی و کمیسیای طبی دعوت شوندگان مشغولیت‌های نظریوی دایر گردیده در رفت آن به مسائل ثمره‌ناکی کار کمیسیاهای دعوتی و هماهنگی فعالیت مقامات وابسته این معرکه مهم سیاسی دقت مخصوص ظاهر کرده شد. همچنین مسئولین ساحه وابسته به جانانگ نمودن کارهای مقصدناک در رفت دعوت، قبول و پرگردانی صف جز و تامهای ارتش ملی با جوانان سالم و بردم توجه خاصه ظاهر کرده برای سری وقت اجرا نمودن نقشه دعوت با کمیسران حربی بهر پیشبرد فعالیت در این دوره یک چند پیشنهادهای مشخص نمودند. البته ثمره تشکیل همین گونه جمعیت‌های پیش از دعوتی و مشغولیت‌های تعلیمی صحوی است که مسئولین مقامات دولتی دعوت شهر و ناحیه‌های جمهوری همساله وظیفه و عهده‌داری‌های خویش را در این سمت سری وقت و با صفت بلند اجرا می‌نمایند.
дар доираи тадбирҳои таҳкими мубориза бо коррупсия ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ноҳияҳои рӯдакӣ ва нуробод вохӯрии намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо фаъолон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардид. Таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади таҳкими муборизаи ҳамаҷониба бо падидаи коррупсия дар ноҳияи рӯдакӣ вохӯрии намояндагони агентии назорати давлатӣ молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо фаъолон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардид. чорабинии мазкур бахшида ба баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ва зидди коррупсионии масъулин дар раванди даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ сурат гирифт. зимни баргузории ин мулоқот намояндагони агентӣ оид ба таҳкими қонуният, пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои дорои хусусияти коррупсионӣ ва таҳкими назорати давлатӣ дар соҳаи молия ва даъвати ҳарбӣ маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. маврид ба зикр аст ки дар ҷараёни чорабинӣ инчунин таҳлили амиқи қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат бо коррупсия, баррасии натиҷаҳои санҷишҳои назорати молиявӣ ва ҳолатҳои ошкоргардидаи қонуншиканиҳои марбут ба даъвати ҳарбӣ матраҳ гардид. иштирокчиён бо баромадҳои хеш ба мавзӯъҳои мубрами рӯз аз ҷумла роҳҳои пешгирии омилҳои коррупсионӣ дар фаъолияти комиссияҳои тиббии ҳарбӣ ва комиссариятҳои ҳарбӣ, дарёфти механизмҳои самараноки назорати дохилӣ ва баланд бардоштани масъулияти хизматчиёни давлатӣ андешаронӣ намуданд. мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама тақвият бахшидани фарҳанги зидди коррупсионӣ, афсарони комиссарияти ҳарбӣ ва дигар шахсони масъул арзёбӣ гардид. иброз гардид ки роҳандозии чорабиниҳои сатҳи мазкур ба таҳкими назорат, ҷорӣ намудани принсипҳои шаффофият ва одилона дар низоми даъвати ҳарбӣ ҳамзамон тарғиби муносибати оштинопазир бо ҳама гуна шаклҳои коррупсия дар байни масъулин ва хизматчиёни давлатӣ мусоидат менамояд. конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ дар мавзӯи нақши стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 дар коҳиш додани сатҳи коррупсия дар ноҳияи Нуробод баргузор гардид ки дар кори он муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, мудирони шуъбаҳои маориф, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ аз шаҳри Роғун ва ноҳияҳои Файзобод, Нуробод, Рашт, Тоҷикобод ва Лағш ширкат доштанд. конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ бо ташаббуси раёсати агентии давлатӣ назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод ташкил шуда, ҳадафи он пеш аз ҳама ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеа ба масъалаҳои муқовимат ба коррупсия, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, пешгирӣ намудани содиршавии ҳама гуна ҳуқуқвайронкуниҳо, таъмини иҷрои қонунҳо ва барномаҳои давлатии зидди коррупсиониро дар бар мегирифт. дар кори конференсия оид ба аҳамияти пешгирии амалҳои коррупсионӣ ва татбиқи ҳадафҳои барнома ва стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия изҳори назар карданд. сардори раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт оид ба нақши стратегияи давлатӣ муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 дар коҳиш додани сатҳи коррупсия маъруза намуд. нотиқон қайд намуданд ки дар тамоми давраи рушди тамаддуни башарӣ коррупсия ҳамчун зуҳуроти номатлуби ҷомеа садироҳи инкишофи иқтисодиёт ва ҷомеа гашта суботу оромиро халалдор мегардонад. аз ин рӯ аҳли ҷомеаро зарур аст ки дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахлдор ва ба ин зуҳурот ба таври муташаккилона муқовимат карда ташвиқу тарғибро боз ҳам ҷонок намоянд. иддигули маҳмуд, додарҷони мирзазода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. даври дуюми фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 идома дорад. ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар ин фестивал озмун бо барномаи рангини фарҳангӣ иштирок карданд. гузориши ҳамкоронамон. дар Тоҷикистон даври дуюми фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 идома дорад. ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар ин фестивал озмун бо барномаи рангини фарҳангӣ иштирок карданд.
меҳмонон ва ҳайати ҳакамони озмун дар ноҳияи Шоҳмансур сараввал аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки иштирокчиён маҳсулоти дастии худро ба намоиш гузоштаанд дидан карданд. иброз гардид ки фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 бо иштироки дастаҳои ҳаваскорони санъати ноҳия тибқи шартҳои муайян гардида гузаронида шуд. дар доираи фестивал ҳунармандону ҳаваскорони ноҳияи Шоҳмансур маҳорати хешро аз рӯи 12 номинатсия намоиш доданд. шартҳои озмун намоиши ҳунарҳои бадеӣ, иҷрои хор, навозиши умумӣ, рӯнамои либосҳои миллии мардумӣ, рақсу суруди якка, навозиш бо дутор, порчаҳо аз ҷашну анъанаҳои миллӣ, бадеҳа, иҷрои сурудҳои фалакӣ ва саҳначаҳои ҳаҷвиро дар бар гирифт. ҳайати ҳакамон ба ҳунару маҳорати ҳунармандон баҳои арзанда доданд. мақсади асосии баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ ва ҳунарҳои мардумӣ буда, мавзӯи меҳварии он инъикоси рӯҳияи худшиносӣ, ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, файзу баракати истиқлоли давлатӣ, тарғиби арзишҳо ва мероси пурғановати фарҳанги миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва дӯстӣ мебошад. қобили тазаккур аст ки роҳандозӣ намудани фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 шаҳодат аз он медиҳад ки фарҳанги миллӣ ҳамчун ҷузъи ҷудонопазири ҳастии миллат пайваста пуштибонӣ ва рушду тақвият ёфта, ҳамчун майдони кашфи истеъдодҳои наву умедбахш барои пешрафти минбаъдаи санъати тоҷик хидмат мекунад. дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, тансияти хона обод бошед.